Регари Тадаз имсол мақсад дорад, ки ба қатори дастаҳои беҳтарини кишвар баргардад. Дар вохӯрии даври аввал бо Вахши Бохтар, ки имсол ба номи аввалии худ баргашт, қувва озмуда, ба дарвозааш ду тӯб зад ва аввалин се имтиёзи мавсими имсоларо ба сабади дастовардҳояш гузошт. Дастаҳои Регари Тадаз ва Вахш дастаҳое ҳастанд, ки солҳои зиёд бо ҳам бозӣ карданд, ва чун ба таърихи ин дастаҳо назар мекунем, 63 бозӣ гузарониданд ва 35 тоаш бо пирӯзии дастаи маҳз Регари Тадаз ва 17 тои он бо пирӯзии дастаи Вахш анҷом ёфтааст. Бубинед, ин 63 бозӣ чӣ гуна солҳои тӯлонӣ дар кор ҳастанд, ки ин 63 бозӣ гузарад. Аммо чун ба омори ин дастаҳо назар кардем, дар ҳайати дастаҳо ҳам футболбозони хеле номдор ҳузур доранд. Аммо дастаи Вахш, ки имсол бояд дар лигаи якум бозӣ мекард, баъдан ба лигаи олӣ роҳ дода шуд ва ин даста ба ин ҷо омад. Худ тайёрӣ барои лигаи якум буд, аммо дар лигаи олӣ бозӣ мекунанд. Ҳоло Шарафҷон Солиевро мо инҷо дидем як лаҳза дар ҳайати дастаи маҳз Регари Тадаз ва зарбаи ҷаримавӣ бисёр баланд зада мешавад. Ҳайати дастаи Регари Тадаз ҳам аз дастаҳое ҳастанд ин ду даста, ки мебоист дар лигаи олӣ бозӣ накунанд, аммо шумораи дастаҳо зиёд карда шуд ва футболбозони дастаи Регари Тадаз ҳисобро боз мекунанд. Ин як зарбаи хеле хуби Шерзод Муҳаммадиев аст, ки бо гол анҷом ёфт. Шерзод солҳои дурудароз ман дар ёдам ҳаст, аз он замоне ки дастаи Регари Тадазро пайгирӣ мекунам, Шерзод ба як футболбозии бисёр касбӣ ҳам пухта расидааст ва ҳамин голаш ҳам шабеҳи он аст, ки ӯ соҳиби малакаи маҳорати хеле хуб ҳам ҳаст. Ин ҷо ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Регари Тадаз ва ин голе, ки бисёр зебо, Квадо Фримпонг аз Гана аст. Ин бозингари нави дастаи Регари Тадаз. Ҳоло як бори дигар биёед, мухлисони маҳз Регарро дидем. Инҷо гузариш боз аз ҳамон ҷониби Шерзод Муҳаммадиев буд. Ӯ ин бозингар малакаи маҳораташ бисёр ҳам олӣ аст. Бо пои чап чунон зарбае зад, ки бисёр гумон буд, ки ин тӯб ворид тӯри дарвоза шавад, аммо инҷо Квад бо Фримпонг тавонист тӯбро ба самар расонад. Хуб, Сардор Кобулҷонов аз Ӯзбекистон, дарвозабони ӯзбекистонии дастаи Вахши Қӯрғонтепа ҳам пеши роҳи ин ҳолатро гирифта натавонист. Футболбозони дастаи Регари Тадаз тавонистанд, ки Вахшро, ки мо албатта аз Вахш бисёр бозиҳои зеборо ҳам интизор ҳастем, бо ҳисоби 2-0 мағлуб кунанд ва ин ҷо мо вохӯрии баробарро интизор будем, вале тавре мебинем, ҳоло барои Вахш боз барои баргаштан ба ҳолати хеле хуб вақти зиёд дар кор аст.